ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. нархҳои имрӯза сар мешаванд аз 20 000 сомон, 25 000 сомон ва то 450 000 сомона хона ҳастае. агар шумо дар ягон хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, шумо агар чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумота дар WhatsApp имо экранам роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта реклама дадем. инами рақамҳои барои реклама кардан WhatsApp имо инами 20 кор мекунад, марамат роӣ кунед. ва дар имза мо қабул кардем хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, якхонага, духонага, сехонага ҳастае ва ҳастае аз территорияи Рӯдаки, Восе, Файзобод, Вахш, Данғара ва тарафҳои Ҳисор ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон тарафҳои Файзобод сuni азиз. ҳам квартираи фурӯшӣ, ҳам хона, ҳам замин, ки нархҳои арзонкатӣ қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ва курси имрӯза бошад 118 сомонӣ аст дӯстони азиз. баъз агар бозам такрор мекунем, кадоме ки мисол хонаи фурӯшӣ, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марама дар рақамҳои васаби экранда роӣ кунем. Реклама мемонем. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Этарка, дӯстони азиз, ба номи Ҳоҷи Шарифай. об ва свет дора. обуш пешхона кати мегзара ва светча метавонед ки усталбаи пешхона гузаронед. 8 сотиқ замин масоат дӯстони азиз, ки 8 сотиқ замин аст, гирд ва нашда одамо зиндагӣ доранд. хоб обуш чӣ хеле гуфтум, ба кӯча мегад мегзара, об светча мақсад ки ба пеши ҳамин ҳавлӣ кати усталба гузаштага метавонед гузаронед. наздикии мактаба ва наздикии роҳи калон, дӯстони азиз, роҳи калонда мегад 1 километре ва сертификат шуш ҳастае. нархаш мегад 25 000 сомонӣ аст, мегад соҳибуш бо мегад арзон мекунем, срочно сум дар курае. ноҳияи Данғара, Этарка, дӯстони азиз, ба номи Ҳоҷи Шариф да. 8 сотиқ замин 25 000 сомон аст, муомила дорад. хоб якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 8282, дуюмаш рақамҳои растии ахираш 5400 да ишда WhatsApp доранд. кадоми шумо ки мехаред, маромат успет кунед, замина арзон кардан метиҳанд, дӯстони азиз, маълумотша гиред. ва шахсоне ки ҳамхари заминҳои фурӯшӣ, хонаи замин ё ки квартира, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот барои фурӯшӣ дошта бошад, маромат, дӯстони азиз, дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дора роӣ кунед, реклама мемонем. 885 1225 ҳам имо, ҳам телеграм, ҳам ачи пайваста метавонед роӣ кунед, реклама мемонем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Меҳробод, дӯстони азиз, кӯчаи Устошамс. 8 сотиқ замин масоат дорад, ки 4 дар хона кардагии тайёр ҳастае, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, обсвет дорад, дӯстони азиз. обши хонаҳо мегӯяд ремонтош замонавӣ нест, средня барои зиндагӣ мешавад, дӯстони азиз. дута егар такхона мега дорад, дарахтони мевадиҳанда дорад, гидр атрофи хона мегӯяд бо смебалкамаш маҳкамае, дастрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила мешавад. ноҳияи Файзобод, ҷамоати Меҳробод, дӯстони азиз, Меҳробод, кӯчаи Устошамсда. 8 сотиқ замина 4 дар хона, дӯстони азиз, сеташ мега ремонтош мега кадагӣ аста, якташ средняе. хоб рақамҳои билайни соҳибшона ва рақамҳои WhatsApp шона, кадоми шумо ки маъқул ва дар кор ки бошад, метавонед занг занед, маълумотои пурраша гиред. ва кадоме ки дар ҳамин навори имрӯзаи мо агар ҳамин хонаи маъқулиша наёфт ё ки замини маъқулиша наёфт ё ки квартираи маъқулиша наёфт, дар комментария мо нависед, ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. шумо ҳамин алайкаро занед, фаромӯша кард ва навора то охираш тамошо кунед ва силкаша падилсаш кунед. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Данғара, қишлоқи Саргазон. 8 сотиқ замин масоат дорад, ки гирда ва нашта одамо зиндагӣ доранд, дӯстони азиз. як рез санг амхали чишо уже оварда рехтагӣ аст, дӯстони азиз, нархаш мегӯяд 20 000 сомонӣ, срочное бо мақсад ки ягон сум муомила мекунем. гирда ва нашта одамо зиндагӣ доранд. бозам мегӯем ноҳияи Данғара, қишлоқи Саргазонда. 8 сотиқ заминай, мақсад камтари хеле чизои сохтмонаш оварда рехтагиае. нархи замин чора нархи як бен ё нархи арзон аст, 20 000 сомонӣ аст, бо ягон сумша мегзарем, бен ё мега срочное. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 95, дуюмаш рақамҳои растии ахираш 60 ишда WhatsApp доранд.
кадоми дар ки на хеле чизои арзонак ки лозим аст, хеле чизои арзонак фақат дар канали мо мешавад. Маромад назар назари маълумотои пурраша гирен. бозам такрор мекунам ки шахсоне ки ягон мошин, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои маҳсулот бошад, маромад сунад азиз дар рақамҳои 885 25 WhatsApp, имо, Telegram ҳама чӣ пайваст дорем, роё кунед, мо рекламада мемонем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Бухтар, ноҳияи Ваш. асосии чун назди ноҳияи Ваш савхози Вахштай хона ремонт кардагӣ, хонаҳои баракай фасонак тайёрае. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки гирди хона маҳкам ҳастае, обсвет ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва дигар чизо ва ремонтҳои хона беҳтарин ҳамаш замонавӣ кардагӣ дӯстони азиз. хона мегӯяд дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомилаи хуб мешавад. 220 омада бидон маъқултон шуд, арзон мекунед дӯстони азиз. ҷои аловхона, мақсад ки ҳезмхона ҳама чиз тайёр аст ва якчанд намуд дарахтонам шунодагӣ аст навниҳол. хоб дӯстони азиз, рақамҳои тисели соҳибшона ва рақамҳои WhatsApp шона кадоми шумо ки мехарен занг бизанед, маълумотои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирен. шахсоне ки дӯстони азиз агар дар ҳамин навори мо хонаи маъқулиша наёфта боша, метавонад ки дар комментария нависа, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. ва шахсоне ки ягон чизи фурӯшӣ дошта бошанд, агар ки бозам такрор шуда узри зиёд, метавонанд ки дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорад. дар болои видео ҳамира номерро мемонем барои реклама, роё кунед, мо реклама мемонем. лайкро разанед, фаромӯш накунед дӯстони азиз ва навори моро то охираш тамошо кунед, чунки квартира ва хонаҳои арзон бисёрае. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар ноҳияи Восе. обшим дар райони Восе ҳастае ки деҳаи Шобика ҳамин хел нависаги ҳастан, бо маълумотша мегирен. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонавӣ, обсвет ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз дорад. 3 дар хона, 1 таккалӣ дорад, 1 кухни, 1 дӯстона тандурхона ҳастае бо баня отделни, ҳезумхона ва об мегӯяд дуруни хонада ҳастае, обуш доимие. боз якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда ва гирди хона маҳкам, ремонтҳош фасона кардагӣ, обшим хона хеле фасонакае. нархша мегӯяд 250,000 сомон мегӯем, бо муомилаи хубам мекунем, мегӯяд соҳибуш ва рақамҳои вавила, рақамҳои WhatsApp шон дӯстони азиз. шахсоне дар ки аз ноҳияи Восе хона ки дар ко бошад, ин акас срочно насун дар кора хонаша фурӯш намуда бо мақсад ки муомила мекунанд. агар ягон ҷои хона маълумоташ агар фаҳмо ки набошад, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода ҳамаша метавонад, фақат барои одамони харидор беҳуда мегӯяд нороҳат накунанд. ва шахсоне ки мисол хона харанд, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона лозим аст, нависед, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат шумо лайкҳои бепула занед, фаромӯш накунед дӯстони азиз, навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram ва дигар сайтҳо подлисаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае, срочна қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Ленский район, повороти Ленинград дӯстони азиз, канечкаи маршрути 41 бозам мегӯем шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки, повороти Ленинград, канечкаи маршрути 41 дӯстони азиз. маълумоти бештар тариқи телефон. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз дӯстони азиз дорад. дӯстони азиз, хона мегӯяд проекти 3 ошона ҳастае, бо хайхтон маълумотша мегирен. хоб ҳоҷатхона, ошхона, баня отделния, ремонтош замонавӣ, арзон мегӯяд намешавад, нархи ахиронош мегӯяд 200,000 сомония, дигар ягон сомон мегӯяд арзон намешавад. нархи ҳамин хона 200,000 сомония ҳастае, дигар арзон намешавад, ахирон нарха. ҳамин хел гуфтам, бо хайхтон бо диққат маълумота гӯш кунед, баъд занг занед дӯстони азиз. хона заминиш майдак ҳастае, хонаҳои мақсад ки ремонт кардагиай, заминиш майдае. хоб рақамҳои мегафори соҳибшунаи, рақамҳои WhatsApp шунаи, кадоми дар маҳқул ки бошад мезанед, занг мезанед, маълумотҳои пурраша мегиред дӯстони азиз ва навори моро подлисаш мекунем, навора то охираш тамошо мекунем, чӣ хона ки лозима нависед, пешкаш мемонем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочна бо нархи арзон аз шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, назди пост, яъне ки Чимтепа, дар назди пости Чимтепа. дӯстони азиз, якхонага квартира ҳастае ки дар дуюм мошина қарор дорад, 40 квадрати метр, духонага хоин мекунен, дар дуюм мошина 40 квадрати метрае. бо обсвет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз ва ремонтҳои беҳтарин. нархи квартира мегӯяд срочна 265,000 сомонӣ.
265,000 сомони аст, боз мегӯяд муомила мекунем, шояд душанбе нояб фидавсӣ. хоб баъди пост яъне ки баъди пост яъне чимтепа. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшуна кадоми дар ки мақсад ки маъқул аст занг занед, маълумотои пурраша гирен. бештар саволо ва маълумотои пурра тариқи телефон пеши домда бои хали мағоза ва дигар чизҳои лозим аст, мақсад ки дур намерем, мушкилӣ надорад. то қад суми хоҳила мега алиш намешад марамат маълумотша гирен. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон, дӯстони азиз, Хуросон 17. духонага квартираи дар дуюм мошина қарор дорад, 45 квадрати метр. ремонтош дӯстон азиз, ремонтҳои замонавӣ навай хай домои советска бо хатои маълумотша мегирен. бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, дӯстон азиз, термис ҳам дорад. хона мегӯяд бо ҳамаи лавозимоташ мегӯяд барои бо ҳамаи лавозимоташ мегӯяд фурӯхта мешавад. барои маълумотои бештар мегӯяд тариқи телефон рақамҳои мегафони дастӣ 0550 0540 опшн зури зиёд ва нархи хона мегӯяд 250,000 сомон аст, мега соҳибшон боз мегӯяд муомила мекунем. ремонташ мегӯяд беҳтарин, духонага дуюм мошина, 45 квадрат, шаҳри Ваҳдат, Гулистон, дӯстон азиз, бозорчаи Гулистон да. ҳамин қад соҳибшон маълумот наистага ҳастанд, бо метавонед ки маълумотои бештарша ва тариқи телефон дӯстон азиз гирен. хонахар, заминхар, квартирахар бошад, дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст, танҳо дар комментара мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем бар наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстони азиз, бо ятагигаи срочина қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар 14 микрорайонда сехонага. сехонага квартира дар якум мошина қарор дорад, 80 квадрати метр. ремонтош барои зиндагӣ мешавад дӯстони азиз, бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис. нархи хона 450,000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мекунем. сехонага дӯстони азиз, маҳсулоташ калона я дар якум мошина 450,000 сомон аст, бо мегӯяд муомилаи хуб мекунем. дар комментара бисёр бародаро хоҳиш карданд ки ягон сехонага аз территорияи шаҳри Бухтар аз марказ бошад, инахай 14 микрорайонда назди бозори Фаровон, назди вокзал Оҷишариф ва Нихидам наздик аст, мобайн дар дӯстони азиз. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшуна ягон саволои иловагӣ боша, ягон маълумотои иловагӣ марамат занг занен. ба хотири меҳнатои мо агар бозам такрор шава я лайкира фаромӯш намекунем, мезанем ва шахсоне ки мисол хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорад, дар рақамҳои болобудаи наҳа кабуда 20 дарои кунем, мо реклама мемонем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Якачинор, дӯстони азиз, срочна. духонага квартираи дар шашум мошина қарор дорад, 54 квадрати метр. дӯстони азиз, ремонтшам барои зиндагии 100% мешавад, бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, дӯстони азиз, дорад. духонага дӯстони азиз, дар шашум мошина, доми шаш ошхона аст, средни ремонт, отопление дорад, дӯстони азиз, кондитсионер ва дигар чизҳои лозимӣ. нархи квартира мегӯяд срочнаи хоб нархи квартира 400,000 сомони аст, боз мегӯяд муомилаи хуб мекунем, ҷошҷои зурда. Якачинор дӯстони азиз, ремонт дора хай мешавад. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшуна шахсоне ки мехаранд, чӣ маълумоте ки агар оиди ҳамин хона, агар хоне ки шумо фаҳмидан, занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмонда метиҳанд. ва чизе ки барои реклама дошта бошад, марамат дар рақамҳои болобуда реклама роҳита реклама мемонем. кадоме ки хонахар, заминхар, квартира нависа мо пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбон намоед.